Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстоне ки дар канали мо обуна шидаган, чунки медонед ки мо ҳар рӯз хонаҳои нав мепартем дар шаҳри Душанбе. Кадоми подписатсия нашидага, ҳатман дӯстон подписатсия кунед дар канали мо. Ҳар рӯз хонаҳои нави фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе мепартем. Тамошо кунед, класс монен, чунки ҳама бародарон, хоҳарон бинанд кадоме ки хона дар корай. Мнение хатона дар комментария бинависед нашуд хона дӯстон. Хоб кадоми хонаи фурӯшӣ дора гуфтем дар номерои админ занг мезанед, дар болои экранай номерои соҳиби хонаро мемонем дар таи экран. Хоб дӯстон, хонаи фурӯшии навбатии мо дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Калинин, кӯчаи Ашур Сафар, ориентир ами пеши масҷиди нав бигем мешава. Масҷиди нав, масҷиди Калинин. Хоб дӯстон, ба даруни хона медроем. Ина нигоҳ кунед, дарвозаш мисол то инаи ҷувора мисол оварда мешава, дарвозаро пеш оварда мешава. Инаи агароча ами акая агароча дора пеш. Хоб ин тарафҳо гуфтем дӯстон ҳамаш канализатсия доранд. Канализатсия хона нагзарондагия пака не ки метавонем канализатсияро бизгаронем. ҳавлиш чанд сотиқ буд? 4 сотиқ. ҳавли 4 сотиқай хона чӣ бугум дӯстон, дар ҳолати миёна қарор дора, мақсад зиндагӣ кардан мешава. Кадоме ки чи хонаро агар харидор шава мисол метавона ки чапаш куна рӯи хотири ҳавли камтар калонак дора, метавона аз сар хонаи нав бисоза. Об свет ҳастай, канализатсия гуфтем ки ҳасту, просто ки ин тарафода ҳастай, просто турба нагзарондагай. Обши 4 дар хонай, 4 дар хона, ина ба хона медроем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ин якум хона. На хоб мисол болош сафед кардагӣ, нам хеле абои пеши назадагӣ. Поёнаш не хеле полай. Ин хона 4 ба 3 ай. 4 ба 3.5 ам хелайда мақсад. Хоб ду хона дар ин даре ки дар омадем, ду хона дар ин дара, ду хона дига дар пеши домай. Ина хонаш кондитсионер дора. Хеле пол, поён. 4 3.5 ба 3.5 ба 4 ай хонашам. Хоб ина кати калон дора. Хона ба кирпичи чӣ сохтагӣ ака? Кирпичиш. Кирпичи чӣ қадр сохта? Лойне. Кирпичи пухтай ба фикрама. Хоб ина ҳавлиша мебинед. Якта туалет дорад, туалетчи даан онҷа. Со пака временка кардагӣ. Душевой ҳозир нест. Душевой нест. Мақсади хонаро мефурӯшанд барои фурӯш. Хоб дӯстон, подвал дора. Подвали 5 аста дружиш. Подвали 5 ба ча торикай, просто ба навор намегирем. 5 ба 2.5 ҳастай. Майда чайда мондагиай. Ина ба хонаи ай пеши дом медароем дӯстон. Болошина фанер. Хонаи пеши набигем. Як мусафед қатъи ҳамсара зиндагӣ мекунад. Хоб дӯстон, нигоҳ кунед, калидори калон тапчанқати дарозиш бигем 7 аст. 7 ба 2.5, 7 ба 2.5 ёки 2. мақсад майда чайда мондагӣ. Ина калидор мешава. Калидор аз тарафи дасти чап як хонаи дига мешава. 2.5 ба 3.5. Чизи чорашай мақсад. Ростакиш дар хонаи дига мешава. Иша майда чайда мондагӣ. Гуфтем ку ремонт хонао надора. Барое ки хонаро мефурӯшанд. Кадоме хона мега мехаранд. Мақсад зданиеро полни меёяд ки чапа мекунад ки аз сар хона мекунад ки пака зиндагӣ кардан мешава. Мисол тозааш кунанд. Хоб ин хонаро 5 ба 4 ай.
общий 4 дар хона гуфтем, дар хона дар иҷа, дар хона дар пеш бари дом, пеши дарвоза. душевой надора даруни хона да, туалет фақат дар берун. Душевой ҳам дар берун неста. Авлиш 4 сотих ина бари дом. Не қадар исш бетон кадаги, мақсад подвала гуфтем торикай. Исш намисо ягон дедон хона ё ки ягон чи аст. 4 сотих ҳавли будем. 4 сотих ҳавли. خب دوستان این صفحه کخمیش اینجا کدگی تاش стяжка бетон. нархи хона чанд сум ака? $120,000. нархи хона $120,000. мо ба курси урусӣ тоҷикӣ мемонем. бо таи экран мисол тамошо кунед. баъд номрои хона, номрои соҳиби шавзӣ мемонем. дар рӯзанаи сагия кӯчаи Ашур Сафар гуфтем. хоб номрои хона 95 00 97 13 ноҳияи Сино, маҳаллаи Калинин, кӯчаи Ашур Сафар. хоб зан занед дӯстон, арзон мешава, муомила дора. нашуд чизи чораш договорной форатон ягон чизе ки зарур аст мегиранд, мебаранд ё ки мемонанд. кондитсионерам ҳаст. хоб раҳмати калон кадоми дӯстоне ки каналимро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, мнение худтонро дар комментария нависен. дар болои экран номрои админ Хуршед зан занен, чӣ хонаи фурӯшӣ дорем, мо ҳатман мерем, кӯмак мерасонем, сиёмка мекунем, дар канал мо мепартем. хоб раҳмати калон.